мушзанбони тоҷик Мижгона Самадова дар ҷоми ҷаҳонии бокс миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нефт сазовори медали тилло шуд. мусобиқа бо иштироки варзишгарон аз Озарбойҷон, Миср, Конго, Гурҷистон, Беларус, Тоҷикистон, Ӯзбекистон аз 5 то 11 декабр дар минтақаи Белоярски, Русия баргузор гардид. рақобатҳо аз рӯи 13 вазн миёни мардон ва 6 вазн миёни занон ҷараён гирифт. Мижгона Самадова дар вазни 57 килограмм сабқат намуда то ба финал расидан бар намояндагони кишварҳои Беларус ва Русия даст боло шуд. ӯ дар рақобати ниҳоӣ бар мизбони мусобиқа Евгения Лачканова ғалаба ба даст оварда медали тиллоро соҳиб шуд. пас аз бозгашт ба ватан парчамбардори кишварро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, масъулини соҳаи варзишии кишвар, мураббиён ва хешону пайвандон самимона истиқбол гирифтанд. дар ин мусобиқае ки ҷоми ҷаҳон дар Белоярск баргузор гардид, ман соли дуюм аст ки ман дар ҳамин натиҷаро ба даст овардаам. Ин барои ман як ифтихор аст. мо пеш аз ин мусобиқа барои мусобиқаи чемпионати Азия омодагии ҷиддӣ дидем бо ҳамроҳии мураббиам Мирзо Шамсиев, ки дар он мусобиқа ман натавонистам натиҷаи хубро ба даст биёрам. баъдан ҳамон тайёрии худро идома дода ва дар ин мусобиқа тавонистам ки медали тиллоро ба даст биёрам. Мижгона Самадова соли дуюм аст ки ба гирифтани медали тиллои ҷоми ҷаҳон даст меёбад. соли гузашта низ дар ин мусобиқа Мижгона мақоми аввалро сазовор шуда буд ва ҳамин тариқ дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс дар 5-мин ҷоми ҷаҳон миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нефт сазовори 6 медал, 2 тилло, 1 нуқра ва 3 биринҷӣ гардиданд. медали тиллои дуюмро дар инчорабинии сатҳи баланд Шамшер Саидов дар вазни 67 килограмм миёни мардон ба даст овард.